дуруд ҳамҷиёрони азиз, мо ҳам як моҳ зиёд шид ки видео накардистем. Сабабаш бемории қанд ки дорем, ҳаракат мекунем ки вақти қанд баланд шавад видео снимат накунем, коромона снимат накунем. Як бор дар чоҳ ғалтидагием, намефаҳмам ки бо дар чоҳ бағалтим. баъзе мухлисомон дар ютуб менавистанд ва дар ютуб ма удалид мекардам чизошуна. ахир нашид ватсап навистанд ки доктор барои чӣ ютубда ҳами комментариёро удалид мекунӣ? Ҳамаи комментариё нест. Комментариё бисёршо удалид мекунӣ. Барои мо хайки гуфтам ҷавобша гап занам. ман 10 сол шид ки ин касали қанд дорам. Шукри худо ки хай касала доди худоишам ҳар каса насиб мекунад. худованд як чиро бо сабаб мекунад ва як чи аями зиндагӣ мебарад. хай мора касала додаст. айзар бем қанд баланд буданаш ҳами зону ай поён карахтанд. вақти роҳ мегардӣ хиёл мекунӣ ки дар болои прижинӣ. шабона почо ба дараҷае месӯзад ки рӯзона ҳушмон кор дай муқаҳамият наметем. шаб ба дараҷае месӯзад почо чилико месӯзад ки ай биҷӯла ки почо поён месӯзад. дар пол мезанемаш, дар гиле мезанемаш. намеша баъд инсулин мезанем ё ки ягон дорои абизбалиши мехӯрем ки ақаллан 3-4 соат хоб кунем ки ҳамин сӯзиш почаро нафаҳмем. ҳамаи аясабай, ҳамин қандам бисёрш аясаб мешавад. ман ҳамун комментариёро барои чӣ удалид мекунам? баъзе шахсоне ҳастанд ки баъзе бисёри баъд дашном рӯй мекунанд. ҳамин мо як кор кардем накардем ки дар пушти аввал дашном мекунам. моҳи январи аввали сол буд. хай як гуноҳ кардем, ҷазоша гирифтем, бахшиш пурсидем. худовандам бахшандаву меҳрубонам. хай Трамп бахшиш бира охе. не да, ҳамин бояд як таг як видео омада, таг як ролик да, як дашном бояд партон. барам ҳамин чизо асабӣ мекунад камтар. ҳаракат мекунам ки дигар бисёр аҳамиятшон надиҳам ки пушти аясаб қанд баланд мешавада. дигар аҳамиятшон надиҳам мегирам, удалидшон мекунам. ҳамун шахсое ки дашном менависанд заблокироватшон мекунам ки дигар ҳамун ролики мара набина, видеои мара набина, дашноми мара дар кор нестад. на бубинӣ на тамошо кун, на маъқул нестад, тамошо накун. ё ки бигзариш бира, ҳамин шартае ки тумада ҳар рӯз дашном рӯй мекунӣ. ҳамин чизо асабӣ мекунад, баъд қандам баланд мешавад. ҳисоби ҳамин основной ҳисоби ҳамин асаб қанд баланд мешавад. баъзе одамое ҳастанд ки қатъи ҳамун хобтам ҷамъ мекунанд. хай ман видене дорам. ҳама дора ба фикрам видеони, ҳама хоб мебинад. як хоба дар ҳини беморимон чита шид ки нақл кардем дар бало мондем.